ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. На бачо чӣ омада граница? номерора канали паҳлавон куҷо гирифтем Акай Ғулом, Акай Умеда хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100% граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp-и номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. топови ҷангори вазни сабуки UFC Педи Пимблейд оиди муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Илия Топурия ва Чарлз Оливейра мегузарад фикрҳои худро баён кард. барои ман хубтар мешавад агар ки Илия Топурия камарбандро соҳиб шавад, чунки ӯ бо эҳтимоли калон маро ба муҳориба даъват мекунад ва ман бо ӯ ҷангида метавонам. ба ман ҳатто ҷанг зидди геҷи дар кор намешавад. ман дарҳол бо Топурия меҷангидум, лекин ман намедонам ки киро мухлисӣ мекунам, чунки ман мухлиси Оливейраам ва ман мехоҳам ки ӯ ғолиб шавад. лекин барои карьераи ман фикр мекунам ки ғалабаи Топурия хубтар аст, чунки бо эҳтимоли калон ӯ аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди ман мегузаронад. ман аниқ медонам ки агар Ҷастин Геҷиро шикаст диҳам, пас довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавам ва ин муҳориба метавонад ки муҳорибаи навбатии ман шавад. ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки оё ӯ розӣ мешавад ё не, чунки Геҷи боз бояд бо ҷангваре ҷангад ки дар рейтинг аз ӯ поёнтар аст. моҳи октябр турнири калон дар Абу-Даби. баъди коре ки ман бо Майкл Чендлер кардам, фикр мекунам ки ман Ҷастин Геҷиро низ фавран шикаст медиҳам, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон бояд қайд кард ки аллакай чанд сол мешавад ки байни Пимблейд ва Топурия муноқиша аст ва онҳо ҳатто каме занозанӣ карда буданд. барои ҳамин муҳорибаи онҳо хайпи калон оварда метавонад. аз ҳамин сабаб интизори натиҷаи муҳорибаи Топурия ва Оливейра мешавем ва мебинем ки баъди ҳамон муҳориба чӣ гап мешавад. менеҷери Ислам Махачев Али Абдулазиз гуфт ки барои чӣ UFC аз Ислам Махачев талаб карданд ки камарбанди вазни сабукро озод кунад. UFC гуфтанд ки биёед вазни сабукро ман намекунем. ба UFC муҳорибаи асосӣ дар турнири UFC 317 дар ҳафтаи байналмилалии муҳорибаҳо дар кор буд. ман метонистам ки бо онҳо маслиҳат кунам, лекин онҳо Исламро розӣ карда тавонистанд. Хантер Кембел ба Доғистон сафар карда ҳамаи корро ҳал кард. ман қарори UFC-ро танқид карданӣ нестам. шояд Ислам дигар ба вазни сабук барнамегардад, лекин мо ӯро дар ҳама ҳолат беҳтарин ҷангори вазни сабук мешуморем. агар ки Ислам Маддаленро шикаст диҳад, пас ӯ дукарата чемпион мешавад. Махачев дар вазни нимёна боз ҳам бақувваттар мешавад ва ба ӯ аллакай ин чиз писанд аст. шумо медонед ки ман Конор Макгрегорро бад мебинам, лекин ӯ ситораи калон буд. баҳри муҳориба зидди ӯ Ислам дар вазни сабук метавонист ки истад, аммо Топурия ситораи калон нест. гап дар ноэҳтиромӣ нест, мо рақамҳоро медонем. Ислам бояд ки ба пеш ҳаракат кунад ва дар ду вазн чемпион шавад. ва ман ба Илия Топурия низ ҳамин чизро таманно дорам, гуфтааст Абдулазиз. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем UFC дар ҳақиқат аз Ислам Махачев талаб карданд ки камарбанди вазни сабукро озод кунад ва Махачев ин корро кард ва аз рӯи суханони Али UFC Исламро қаноатманд карда тавонистанд. шаби гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду ҷангвари топи вазни нимёна Гилберт Бионс ва Майкл Моралес ҷангиданд ва аллакай дар якум раунд Моралес Бионсро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода рекорди худро 18-0 кард ва ҳамин тариқ ӯ ба камарбанди вазни нимёна боз ҳам наздиктар шуд. ин ҷангвар ситораи нави вазни нимёна аст ки нав 25-сола аст, лекин ба ин нигоҳ нокарда ӯ аллакай рекорди 18-0 дорад ва дар рейтинг дар ҷои 12-ум қарор дорад. баъди шикаст додани Гилберт Бионс, албатта ки ӯ дар рейтинги вазни нимёна чанд зина ба боло меравад. ҳамчунин дар ин турнир Нурсултон Рӯзибоев, Матеуш Камилио, шахсе ки Доробчон Наботовро шикаст дода соҳиби шартнома бо UFC шуд, баромад карданд ки муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.